салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 17 июн ман Хиромон Бахозода тақдим мекунам. вакилони Маҷлиси Намояндагони Тоҷикистон тарҳи иловаҳо ба қонун дар бораи ҳизбҳои сиёсиро тасвиб карданд. ин иловаҳо ба ниҳодҳои Тоҷикистон имкон медиҳад назорат аз болои даромад, хароҷот ва фаъолияти молии ҳизбҳоро пурзӯр кунанд. мо бояд донем ки дар кадом асосе ки дар кадом пояи молиявӣ ҳизбҳои сиёсӣ фаъолият карда истодаанд ва мақсади асосии роҳ надодани ба ин масъала роҳ надодани умуман маблағҳои ғайриқонунӣ аз қабилаи маблағгузорӣ аз хориҷи кишвар, маблағгузорӣ ки аз ҷониби гурӯҳҳои тунгаро карда мешавад. дар ҳоле ки аксар раҳбарони ҳизбҳои сиёсӣ мухолифи ин тағйирот нестанд, раҳбари коммунистҳо Шодӣ Шабдолов гуфт, дар чунин ҳолат бояд ба таври мунсифона даромади пулии ҳамаи ҳизбҳои сиёсии Тоҷикистон мавриди санҷиши баробар қарор дода шаванд. ба гуфтаи Шабдолов, дар баробари ин бояд истифодаи пули буҷа ба нафъи баъзе ҳизбҳои сиёсӣ аз ҷумла ҳизби ҳокими халқии демократии Тоҷикистон қатъ карда шавад. гурӯҳи Толибони Афғонистон бо нашри баёнияи тасмими озод кардани 4 марзбони тоҷикро як амали довталабона ба хотири ҳамкориҳои хуб бо мардуми Тоҷикистон ва тақвияти муносибот дар оянда номидааст. дар изҳороти ин гурӯҳ ки дар саҳифаи интернетии Толибон аз номи Забеҳуллоҳ Муҷоҳид, яке аз сухангӯёни Толибон, нашр шудааст, гуфта мешавад ки 4 марзбони ба асорат уфтодаи тоҷикро бе ягон шарту шароит озод карда, дар ивази раҳоии онҳо ҳам чизе нагирифтааст. ин нахустин баёнияе ба чунин мазмун аст ки аз ҷониби гурӯҳи мухолифи ҳукумати Афғонистон дар иртибот бо Тоҷикистон пахш мешавад. ба иттилои ҳукумати Тоҷикистон 4 сарбози тоҷик ки дар нуқтаи марзии Қумсангир хизмат карда моҳи декабр ба ҳангоми ҳезумчинӣ дар сарҳади Афғонистон рабуда шуданд, рӯзи 11 июн бо мусоидати ҳукумати Қатар озод ва ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. сафорати Тоҷикистон дар Москав аз Русия дархост кард ки шаҳрвандони Тоҷикистонро ки дар қонуншиканиҳои хурду реза гунаҳгор шудаанд авф кунанд. Имомуддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Москав, ин пешниҳодро ахиран дар мулоқоташ бо Андрей Исаев, муовини раиси Думаи давлатӣ ва раиси фирқаи ҳизби ҳокими Единая Россия карда гуфтааст ки мақоми қонунӣ ба даст овардани муҳоҷирон ба нафъи ҳарду кишвар аст, чунки имкон медиҳад ин қишри бузург аз бахши соягии иқтисоди Русия берун оварда шуда, ҳифзи иҷтимоиву ҳуқуқии онҳо боло бурда шавад. бино ба ҳисоби мақомоти муҳоҷирати Тоҷикистон, дар рӯйхати сиёҳи хадамоти федералии муҳоҷирати Русия исми 276 000 шаҳрванди тоҷик ворид шудааст. дар шароити боло будани мизони бекорӣ дар ватан Русия макони аслии кору даромади шаҳрвандони Тоҷикистон дар 20 соли охир шудааст. дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон дар даври дуюми сабқати интихобии ҷоми ҷаҳон 2018 дар гурӯҳи Б бозиро бо тими миллии Бангладеш бо ҳисоби мусовии 1-1 анҷом дод. ин бозӣ дар шаҳри Дакка шоми сешанбе ба анҷом расид. голи бангладешиҳоро Ҷаҳид Ҳасан дар дақиқаи 50 ва голи дастаи мунтахаби Тоҷикистонро Фатҳулло Фатҳуллоев дар дақиқаи 88 ба ҳадаф расонид. дар бозии дигари гурӯҳи Б дастаи мунтахаби Қирғизистон дар майдони худ аз тими миллии Австралия, қаҳрамони феълии Осиё, бо ҳисоби 1-2 мағлуб гашт. ба ин тартиб дар гурӯҳи Б 3 даста Урдун, Австралия ва Қирғизистон 3 имтиёзӣ, Бангладеш ва Тоҷикистон 1 имтиёзӣ ба даст оварданд. оши 1-1 бо сабзии зард, оши резаву бо барги ток дар маркази шаҳри Хуҷанд ахиран як ҷашни калони оши палав баргузор шуд. дар 80 дег ошпазҳо аз саросари вилояти Суғд оши беҳтарини худро пухта барои сокинони маҳаллӣ тақдим карданд. дар маҷмӯъ дар ин ҷашн 1 тонна оши палав пухта шудааст. ҷашни оши палав бо истиқболи гарми сокинони маҳаллӣ рӯбарӯ шуд. ин маърака дар ҳоле баргузор шуд ки Вазорати фарҳанги Тоҷикистон имсол аз бунёди маориф ва илму фарҳанги Созмони Милали Муттаҳид дархост кард ки оши палавро ба феҳристи мероси ғайримоддии фарҳангии ЮНЕСКО дар бахши таому анъанаҳои миллӣ ворид кунад. ва барои дидани аксу видеои ин ҷашни бесобиқа ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳамзаминаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.